салом дӯстон, Шалои Гулхоҷа ҳастам ва бозам шодам ки ин лаҳзаҳо дар рӯбарӯи шумо қарор дорам ва қабл аз ҳама иҷоза бидед ки занон ва модарони азизро бо рӯзи 8 март табрик бигӯям ва ин гулдастаи зебо аз номи мардони Радиои Озодӣ барои ҳамаи шумо бо унвони азиз аст ва худо кунад ки зиндагии ҳамаи мову шумо ба мисли ин гулҳои зебо рангу ранг ва пур аз тароват бошад. Хуб, имрӯз дар Прага ҳаво офтобист, вале мутаассифона мисли Тоҷикистон истироҳат нест. Дар Тоҷикистон бештари занон имрӯз бо имконият аз таътил ба сайри боғу гулгаштҳо мераванд, ба кино мераванд, дастурхони идона густурданд, вале боз ҳам қишре аз заноне ҳастанд ки чунин имкониятро надоранд ва иди 8 март барояшон рӯзи маъмулӣ аст ва тамоман дигар орзуҳо доранд. дар бораи ҳамин гуна занҳо мо дар барномаи имрӯзи хабарӣ барои шумо қисса хоҳем кард ва ҳамчунин бо истифода аз ин рӯз мо бо зиндагии Мавзуна Чориева, яке аз варзишгарони тоҷик шинос мешавем ва мебинем ки чаро ин варзишгар намехоҳад дигар дар майдони бокс барояд ва дар ин рӯз аз Шавҳарас чӣ тӯҳфаеро интизор аст. Хуб, ва генерали амрикоӣ чаро артиши Тоҷикистонро заиф меномад ва Русияро барои афкандани дурӯғҳо дар бораи вазъи Афғонистон ва минтақа паҳн мекунад ва дар ин бора мо барои шумо дар барнома маълумот хоҳем дод ва фардо Тоҷикистон Шавкат Мирзиёевро интизор аст ва бинобар ин ҳар рӯз қариб гузаргоҳҳои марзӣ боз мешаванд ва боз як гузаргоҳи марзие ифтитоҳ шудааст ки барои Тоҷикистон ва Узбекистон хеле муҳим ва стратегия аст ва 6 соли пеш яке аз роҳҳои муҳимтарини рафтуомади автомобилҳо миёни ду кишвар буд. Чанд хабаргузориши муҳими дигар низ албатта ҳаст ки баъд аз камтар аз 3 соати дигар мо онро барои шумо дар барномаи худ тақдим мекунем ва шуморо дар Озодӣ видеои YouTube монтазирем. Иди шумо бори дигар муборак бошад, занони азиз.